салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон навори имрӯза аст анами намуд курткачаҳо омодаем. ё размери майдашан духтаро, нархошон духтаро 190 сомонӣ. ин намудаш ана ин намудаш аста 200 сомон духтаро. дидин размери айчилаш то 52, размери ин боша айчилаш то 56 боша. размер дорем дарозавуш инаш боша калта таракай духтаро. нигоҳ бори новинка. ба духтаракони ин намуд двойка омадаге. размери духтаро айчилаш то 52 ҳастай. иш платья ани болаша костюмча дорад. костюмаш отдельный тоқа пушта метавонед. ирам 3-4 та ранг дорад. сиёҳ ҳам дорад духтаро, албат ранги дигар дорад. вайсам нишон метем бежви буда як ранги дигараш. нархи духтаро 280 сомонӣ. ина духтаро ду се ранги дигараш неяй. размери 48-52. дастаб ки ҳам ба шаҳри Россия дорем, ҳам дохили Тоҷикистон да. на мардуми харидор марҳамат.